сархати хабарҳо. ҳабси пешакӣ Пирмуҳаммадзода ва Саид Аминиро ба Душанбе интиқол доданд. Somon Air парвозҳояшро ба самти Русия зиёд кард. 2 рӯз баъди нопадидшавии Мармуз Вазирбековҳо аз Тоҷикистон дарак доданд. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳафтаи нави корӣ бароятон бобарор бошад. Навиди бомдодиро тамошо доред ки аз Душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 1 август аст. Ван И, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардумии Чин дар доираи сафари минтақавии худ шоми 31 июл вориди Душанбе пойтахти Тоҷикистон шуд. Дар назар аст ки ӯ имрӯз 1 август бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ҳамтои тоҷикаш Сироҷиддин Муҳриддин ва мақомоти дигар мулоқоту гуфтугӯ намояд. вазири корҳои хориҷии Чин қабл аз сафараш ба Душанбе дар Тошканд дар нишасти шӯрои вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай иштирок кард. ҷузъиёти бештари сафари ин дипломати баландпояи чинӣ ба кишварҳои Осиёи Миёна баён нашудааст. Чин муҳимтарин сармоягузори иқтисоди Тоҷикистон ба шумор меравад ва то соли 2022 мизони сармоягузори ин кишвар аз марзи $3 миллиард гузашта, қарзи хориҷии Душанбе дар назди Пекин $1 миллиард 123 миллион ташкил додааст. ширкати ҳавопаймоии Somon Air шурӯъ аз моҳи август парвозҳоро дар масири Хуҷанд-Маскав-Хуҷанд оғоз мекунад. Аввалин парвоз аз Хуҷанд ба фурудгоҳи Внукова ва бозгашт 1 август ба нақша гирифта шудааст. Дар ин бора масъулини ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар нишасти хабарӣ охири ҳафта иттилоъ доданд. Парвозҳо дар ин самт рӯзҳои Душанбе ва Панҷшанбе сурат мегирад. илова ба ин ширкати ҳавопаймоӣ шумораи парвозҳоро дар хатсайрҳои Хуҷанд-Сургут-Хуҷанд, Душанбе-Самара-Душанбе, Душанбе-Екатеринбург-Душанбе, Душанбе-Новосибирск-Душанбе ва Душанбе-Мюнхен-Душанбе то 2 парвоз дар як ҳафта зиёд намуд. ҳамин тариқ аз 1 август ҳавопаймоҳои Somon Air рӯзҳои Душанбе ва Панҷшанбе аз Хуҷанд ба Сургут парвоз хоҳанд кард. шурӯъ аз 2 август парвозҳо аз Душанбе ба Самара рӯзҳои сешанбе ва шанбе анҷом мешавад. аз нимаи моҳи август парвозҳо аз Душанбе ба Мюнхен на танҳо рӯзи Душанбе, балки рӯзҳои ҷумъа низ иҷро хоҳанд шуд. додгоҳе дар Душанбе Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Завқибек Саидаминӣ 2 рӯзноманигори тоҷикро ба ҳабси пешакӣ гирифтааст. пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ӯ бо қарори додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии Душанбе ба ҳабс гирифта шуд. Пирмуҳаммадзодаро рӯзи 27 июл дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе ҷойгир карданд. вакили мудофеи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба Радиои Озодӣ гуфт, бо рӯзноманигор дар боздоштгоҳ вохӯрд. сиҳату саломат аст. пайвандони Завқибек Саидаминӣ рӯзноманигори дигари боздоштшуда гуфтанд, 2 рӯз аст ки ба боздоштгоҳи муваққатии Душанбе хӯрок мебаранд. ба гуфтаи яке аз пайвандонаш Саидаминӣ вакили мудофеъ надорад. Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода рӯзҳои 8 ва 9 июли имсол аз тарафи маъмурони пулиси шаҳри Ваҳдат боздошт шуданд. мақомот Саидаминиро ба ҳамкорӣ бо созмонҳои дар кишвар мамнӯи Ҳизби Наҳзати Исломӣ ва Гурӯҳи 24 гумонбар донистанд. Пирмуҳаммадзода ба ифротгароӣ муттаҳам шуд. пайвандони ҳарду хабарнигор иттиҳомро бофта номиданд. маркази миллии тестии Тоҷикистон мегӯяд довталабоне ки бо сабаби камбудани балли дохилшавӣ натавонистанд ба мактабҳои олӣ дохил шаванд, дар миёнаҳои моҳи августи имсол метавонанд аз озмуни тақсимоти такрорӣ гузаранд. ин ниҳод дар вебсайти расмии худ хабар додааст, ки рӯзҳои 12 ва то 15 август дар маркази миллии тестӣ ҷараёни аз нав ба қайд гирифтани довталабони аз имтиҳон нагузашта барпо мешавад ва шонси дар озмуни тақсимоти такрорӣ комёб шудани аксарият, қариб ҳамаи онҳое ки хеле талош доранд зиёд аст. соли ҷорӣ нақшаи қабули довталабон ба мактабҳои оливу миёнаи касбии Тоҷикистон як каме бештар аз 80 000 нафар муқаррар шуда, беш аз 110 000 довталаб дар имтиҳонҳо иштирок карданд. феълан маълум нест ки чӣ миқдори довталабон дар давраи аввали имтиҳонсупорӣ соҳиби унвони донишҷӯӣ шуданд. 2 рӯз баъди нопадидшавии Мармуз Вазирбековҳо аз Тоҷикистон дарак доданд. дар навори видеое ки рӯзи
якшанбе дар канали ба номи Беҳдошт ТВ шабакаи YouTube нашр шуд, 2 нафар бо либоси мулкӣ ҳозир шуда худро Ораз ва Рамзи Вазирбековҳо муаррифӣ карданд. дар ин навор Ораз Вазирбеков бо забони русӣ аз ҷумла мегӯяд ки сокини 45-солаи шаҳри Москав буда саҳари имрӯз ихтиёран ба Тоҷикистон омад ва дар ин ҷо огоҳ шуд ки мақомоти тафтишотии Тоҷикистон дар робита ба ҳодисаҳои дар шаҳри Хорух ба ӯ чанд саволе доштанд. Ӯ мегӯяд ман омода ҳастам ки ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб диҳам ва агар гунаҳгор нестам озод мешавам ва гашта меравам. ҷавоне ки дар канори ӯ истода суҳбат мекунад худро Рамзи Вазирбеков муаррифӣ карда гуфт ки гапҳои Оразро тасдиқ мекунад ва онҳо дар назди тафтишот ҳастанд. ҳеҷ як ниҳоди давлатӣ дар бораи ба Тоҷикистон истирдод ва мавриди боздошт қарор гирифта шудани Вазирбековҳо шарҳе надоданд. Ораз ва Рамзи Вазирбековҳо бо назарҳои танқидияшон нисбати мақомоти Тоҷикистон маъруфанд. қаблан ҳарду дар наворе гуфта буданд ки агар ногаҳон дар Тоҷикистон пайдо шуданд, пас рабуда шуданд. солҳои қаблӣ садҳо нафар дар минтақаи кони тиллои Шуғнов бо усули дастӣ ба заршӯӣ машғул мешуданд, аммо имсол шумори онҳо ба маротиб кам шудааст. як қарори ҳукумат ки кори сокинонро дар наздикии конҳои тилло маҳдуд мекунад, сабаби манъи фаъолияти заршӯӣ шудааст. Маҳмудҷон Раҳматзода ба ин минтақа рафт ва гузоришеро омода кардааст ки якҷо мебинем. ҳар сол дар ин шабу рӯз садҳо нафар дар Шугнов даст ба заршӯӣ мезаданд. барои ин кор сокинон танҳо аз раёсати молия иҷозатнома мегирифтанд. акнун сокинон иҷозат надоранд дар наздикии корхонаи коркарди тилло заршӯӣ кунанд. соҳили як замон пур аз одам акнун холист. вале 2 соли пеш шумораи заршӯён ба садҳо нафар мерасид. аз соли 2020 вақте ки ҳамин қонуни ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи заршӯӣ ба усули дастӣ баромад, то имрӯз ба раёсати молия 629 нафар муроҷиат карданд. ба хотирто бурасонам ки соли 2020 вақте ки ҳамин қонун баромад, ба мо 614 нафараш ҳамон соли 2020 муроҷиат. аммо дар амал шумораи ҷӯяндагони тилло то рафт камтар мешавад, зеро макони кори онҳо бо минтақаи ҳазрати Зелолак маҳдуд гашт. бисёри онҳо пас аз қарори ҳукумат тарки ин шуғл кардаанд. аз ҷумла Юсуф Сангов, сокини Кӯлоб ки пештар заршӯӣ мекард, рӯ ба муҳоҷират овард. афроде ки мисли Юсуф ба кофтани тилло машғул буд, мегӯянд ҳафтаҳо аз ҳазрати Зелолак мошини сангу шағал берун меоварданд, аммо комёб намешуданд. дар 2 соли пас аз маҳдудият шумораи онҳое ки мехостанд заршӯӣ кунанд ба 15 нафар ва дар ним соли гузашта ба 6 нафар поин омадааст. дар ҳавзаи танг маҳдуд кардани макони кор ин соҳаро ки дар ҳоли рушд буд аз байн бурд. сокинон мегӯянд заҳмати беҳуда кашидан намехоҳанд. дар ҷамъияти Шугнови ноҳияи Ховалинг яке аз конҳои бузурги тилло ҷойгир аст. ҳар сол дар ин ҷо 6 ширкат бо техника ба ҷустуҷӯи тилло машғуланд. заршӯён ангушумор мондаанд. бахши як рӯзи таърихро ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 1 август аст, ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад. 1 августи соли 1936 театри мусиқию мазҳакавии шаҳри Хорух таъсис шуд ки баъдан ба номи Меҳрубон Назаров гузошта шуд. театре барои 400 тамошобин дар солҳои шӯравӣ соли даҳҳо намоишномаҳои касбии, драмавию мазҳакавиро ба соҳна мегузошт ва баъди истиқлолият то 2 намоишнома дар сол маҳдуд шуд. театр бо намоишномаҳои Ишқи парӣ, Даври Орифӣ, Калила ва Димна ва Шоҳ Носири Хусрав ва ҳунарпешаҳои мисли Меҳрубон Назаров, Заррагул Искандарова, Бовар Хусрав ва дигарон маъруф шудааст. аз 1 августи соли 2005 дар беморхонаву дармонгоҳҳои Тоҷикистон расман низоми хадамоти пулакӣ ҷорӣ шуд. ин қарори Вазорати Тандурустӣ дар доираи барномаи хидматрасонии бо кафолати беҳдоштӣ дар Тоҷикистон роҳандозӣ шуда ҳадафаш пешгирӣ аз коррупсия ва фароҳам шудани хадамоти босифати тиббӣ ба аҳолӣ буд. вале бо гузашти солҳо интиқод аз ин низом кам нашуд ва қишри бебизоату нодор аз дастрасӣ ба хадамоти босифати тиббӣ бенасиб гардид.
1 августи соли 1951 сиёсатмадори тоҷик Акбаршоҳ Искандаров таваллуд шудааст. раиси собиқи шӯрои олии Тоҷикистон дар авҷи рӯёрӯиҳои солҳои 1990 муддате иҷрокунандаи вазифаи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам будааст. ҳамеша гуфтааст ки барои мардум ва кишвар хидмат карда нотавонии худу ҳамкоронашро дар пешгирӣ аз оғози ҷанги шаҳрвандӣ як камбудии ҷиддӣ номидааст. қурби рубл коҳишёбиро аз поёни ҳафтаи қаблӣ оғоз карда, онро идома медиҳад. ин асъор таи рӯзҳои истироҳатӣ беш аз 2 сомонӣ коҳиш ёфтааст. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар коҳиш ёфта, ҳоло 1000 рубл ба 164 сомонӣ баробар шудааст. ҳоло қурби таъинкардаи Бонки Миллиро барои имрӯз 1 август ҳамроҳ мебинем. бинандаҳои азиз, ин буд охирин хабарҳо ки то ин лаҳза ба дасти мо расид ва мо тақдими шумо кардем. матлабҳои аз ин бештарро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. то суҳбати дигар дар ҳамин вақту соат. худо нигаҳдор.